ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созаи хубен, саломатиётон хубай, настроениятон созай. имрӯз бардро ҳаракат кардем, ростига барои шуморо як навори тенҷи дига тайёр кардем. бисёр навори хубай бардро. заминҳои фурӯшӣ ҳастай, хонаҳои заминӣ ва квартираҳои бовар кунен, квартираҳои нархҳои арзон ай. видеои имрӯзаро то охириша тамошо кунен. касе ки сум дора, боварӣ дорам ки ай ҳамин навор як замин ё ягон хонаи заминӣ ё ягон квартира мехаренда. хулоса тенҷи бад омадагиай, то охириша тамошо кунен ва аз куҷое ки замин, хона, квартира дар корай дар комментария бинависен. агар форатон ки видеои нави моро якмин шида тамошо кунен, ҳатман дар канали мо чо мекунен бардро подписатсия мекунен ва ҳамун як дона лайки беплан барои меҳнатҳои мо меҷиқен. агар ягон кас ягон чизи фурӯшӣ дошта боша, нами рақамҳода дар ватсапаш бинависен. рафтем. дӯстони азиз, додараке дар навор дидесен, беморай вақти таваллуд шиданашда соз бидай, я 3-4 рӯз пасаш айзону поён бардро, почааш сирх шидай, баъди сирх шиданаш я 2 рӯз пас сиёҳ шидай. айнукои чилекш бардро сиёҳ шида боло рафтай, дига илоҷиш нашидай. почаша айзону поён биридиян. хеле даст дар видео дидесен бардро. ҳозираш дар ин видео дар беморхона ҳай 1 ҳафта пас, 2 ҳафта пас касали припадка мешава. ана балнисаш мебарам бардро. духтуро мегӯянд ки асабош ҳам касал бидай. падаршон хоҳиш карданд ки имконият дошта бошанд, бародаро, апашко, модаро чанд қе имконият дошта бошанд, ёрдам кунанд гуфтагия барои дорувош, барои мисол насиб иншоалло камтар калонак шидай, мисол протезаш мечасподиянд дар почаш. хай бардро мисол ин вақта бояд ин додарак раҳ бигарда. хай сабаби ки ҳамин почаш ҳам хеле раҳ гашта наметона. агар бардорои азиз, хоҳаро, апашко чанд қе мисол падаршон хоҳиш карданд ки чанд қе дошта бошанд, ҳамин мисол мада ёрдам кунанд барои дорувош ё протез мечаспондиянша. хайна бардро мисол бо худтон гӯш кунед. дӯстони азиз, навора сар кардем. хишру акак рӯи экрани ҳами телефонтона гӯш кунем бардро. штона ба ягон са нагирем. фақат рӯи экрани телефона нигоҳ кунен, ҳамаша мефаҳмем. бо диққат бошед. замини фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи хуросон. 10 сотиқ замин дора. яхе стройматериалаш овардагиай. гӯш кунед соҳиби замин чӣ мега. соҳиби замин мега ки 10 сотиқ замин дорам дар уяли участкаи парцезм. фундаменти д дар хона рехтагиай. гирдиш бардро маҳкамай, фақат нами пешаш дидесен дар сурат ку бардро нами пеш шӯяй. як мисол дарвоза мезани, ами гирча мисол гирдиш маҳкамай, нами пеша маҳкам мекунӣ ба забор, ҷош созай. ягон мошини созам боша, алиш мекунам гуфтагиай. 10 сотиқ замин бардро дар ноҳияи хуросон бо як бор дига такрортон мекунам. нархиш 50 000 сомонӣ. овозон гирӣ бовар ки занг бизанед. дӯстони азиз, элона давом метиҳем. оз заминои фурӯширо гап мезанем, баъд хонаҳои арзонда мегзарем. бо диққат то охириша гӯш кунем бардро. квартираҳои фурӯшӣ ҳам ҳастае. шаҳри душанбе, шаҳри бохтар, шаҳри хуҷанд, ҳама ҷо мондагием хулоса. бардрои сурате дидесен замини фурӯшиай. замини фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи восе, тарафи кафтархонада бидай. 4 сотиқ замин дора бардро. яхе стройматериалаш овардагиай. фундаменти хонара чихеле десен рехтагӣ, наи парада бардро қимам дора. соҳиби замин мега ки срочна замин ман мефурӯшам ё алиш мекунам. гуфтагӣ нест хай бардро ба чӣ алиш мекуна. хоб 4 сотиқ замин дар ноҳияи восе, нархиш 50 000 сомонӣ мега. чихел нархи арзонда бовар кунен. ина номерои телефонаш, занг бизанен касе ки сум дора. бардрои ғарибу мелона давом метиҳем. аз куҷое ки замин, хона, квартира дар корай дар комментария бинависен ва дастгирии моро ҳам фаромӯш накунен. ҳамун як дона лайки бепла барои меҳнатҳои мо биҷиқен. бардрои замине десен қарор дорад дар ноҳияи фархор. 8 сотиқ замин дора. яхе стройматериалаш овардагиай. соҳиби замин мега ки замини фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи фархор, ҷамоати ватан, деҳаи уртабыз. 8 сотиқ замин дора. гирдиш бардро ҳуяй. гирдиш бардро яъне ки маҳкам нестай. д хона дора, як хонааш ремонт дора, як таи дигаш надора. документоша 100% кардагием, ову светшам надоштай. мактаб бидай бардро. нархиш 38 000 сомонӣ мега. ина номерои телефонаш, маълумоти бештара дар ҳамин рақамҳо занг бизанен.
дар видеои пештара бисёри бардуро дар комментиара нависта буданд ки ягон замини арзон ай шаҳри Сор шавад дар наворатон ҷо кунед. Бардуро ин як замини арзон барои бардурора ёфтем. замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор 7 сотиқ замин дора, як хиструи материалаш овардагиай. Соҳиби замин мегӯяд ки замини фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор деҳаи Уртабизда қарор дошта, документош 100% харидори аниқ боша, бо муомила ам мекунем. яъне ки бардуро харидори аниқ боша, мисол бо арзон мекадай. дар шаҳри Ҳисор 7 сотиқ замин нархиш 41 000 сомонӣ мега. чӣ хел нархи арзонда бовар кунен. Вай. ина номерои телефонаш, занг бизанед. тамошобинони канали Сауду Тиҷӣ, подписатсия кунен, я дона лайки бепала биҷиқен. мегзарем ба хонаҳои фурӯшӣ. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Фархор. 8 сотиқ замин дора, 3 дар хона. соҳиби хона мегӯяд ки ов ҳастай свет ҳастай доимӣ, 8 сотиқ замин дорам, 3 дар хонаи баракай. алов хона ба ния ҳастай гирди ҳавли маҳкамай, аз ноҳия 3 километр дуртар бидай. аз ноҳияи Фархор бардуро 3 километр дуртар. хоб ҳуҷҷатҳои хона 100% кардагиай, харидори аниқ боша, занг бизана. нархи хона бардуро ва хоҳарои азиз 120 000 сомонӣ мега. беҳтарин нархай фикр мекунам. ина номерои телефонаш, маълумоти бештара, занг бизанед. дӯстони азизи, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар тарафи Гилбоғишда бидай. 7 сотиқ замин дора, 3 дар хонаи беҳтарин, бовар кунед. соҳиби хона мегӯяд ки хонаҳом ремонт кардагиай, дар ҳолати беҳтарин қарор дора, фақат харидорои аниқ ба занг бизанед. беҳуда занг назанед. гуфтагиай бардуро нархиш 110 000 сомонӣ мега. 7 сотиқ замин дора ва 3 дар хонаи беҳтарин бардуро. нархиш 110 000 сомонӣ. бо як бор дига такрортон мекунам. ина номерои телефонаш, маълумоти бештара дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. дӯстони азизи, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ. бисёри бардуро ҳам нависта буданд ки аз ноҳияи Рӯдакӣ хона шава бимонед. бардуро и дар ноҳияи Рӯдакияи хона 3 сотиқ замин дора ва 3 дар хона. хонаҳо коробкаи чхеле десен. соҳиби хона мегӯяд ки трезаҳои хона пластикаи, шкатури пеш хонара кардагиам. хай бардуро мисол мегирӣ, я шкатурша кардагӣ бидай, мисол я ранг борш мекунӣ, я ремонтч мекунӣ, медурои зиндагӣ мекунӣ. 3 сотиқаи 3 дар хона, нархиш 105 000 сомонӣ мега. фикр мекунем ки беҳтарин нархай бовар кунем. ина номерои телефонаш, маълумоти бештара дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. дӯстони азиз, мегзарем ба як хонаи беҳтарини дига. хушрӯ гӯш кунем бардуро. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, тарафи Истиқлолиш дай. 6 сотиқ замин дора бардуро, як хонаи калони хушрӯ дига дора. ремонти шкатурша кардагием мега, монтажи свечам гузарондагиян. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом дора, гирди хона маҳкамай. нархиш 85 000 сомонӣ мега. чӣ хел нархи арзонда, бовар кунед. тарафи Ваҳдатда 6 сотиқ замин, инами хонаи калони хушрӯ, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамаи чи доштай, рости гап, ҳамомам дора. 85 000 сомон да бардуро занг бизанед, ҳозир бихаренша. беҳтарин нархай неки. дӯстони азиз, эълона давом метем. форатон ки видеои нави моро якмин шида тамошо кунед, ҳатман дар канали мо подписатсия кунед бардуро. агар имконият дошта бошед, намоя дона лайки бепала барои меҳнатҳои мо биҷиқен. бардуро мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. дӯстони азизи, квартираи фурӯши десен қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. як хонага дар 2 метраш қарор дорад, 42 квадратни метр, дар Гилистон бидай, райони Гилистонда. дом бардуро домои пешинаи хона ремонт кардагиай. соҳиби хона мегӯяд ки хона ба тамоми шароитҳош муҳайё мебошад. нархи хона бардуро ва хоҳарои азиз 137 000 сомонӣ мега, бо арзонам мекуна. ина номерои телефонаш, номерои Тоҷикистонай, маълумоти бештара дар ҳамин рақамҳо занг бизанем бардуро. квартираи арзона аз шаҳри Хуҷанд бихарен, 137 000 сомонӣ.
Сони азизи квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Ёвон як хонага дар 5 этаж қарор дорад 45 квадратни метрай. Дом бардро навастройка хона ремонт кардагиай мега. соҳиби квартира гуфтесай ки хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон дорум пеши доми 90 будай 5 этажда қарор доштай 45 квадратни метр. бардро хай гуфтагия ки ремонт дора дом навастройка будай. нархи хона бардро ва хоҳарои азиз 150 000 сомонӣ мега. фикр мекунам беҳтарин нархай. ина номрои телефонаш маълумоти бештара дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. хаста набошем подписчикои муҳтарам, мегзарем ба квартираи навбатӣ. квартираи десен бардро қарор дорад дар шаҳри Турсузода, номи пештараш Регарай. як хонага квартира дар 8 этаж қарор дорад 44 квадратни метр. доми пешинаи бардро хонач хеле десен ремонти хушрӯ кардагиай. соҳиби хона мега ки як комната квартира дорам, срочни мефурӯшемша, ремонт дора. нархи хона бардро ва хоҳарои азиз квартираи як хонага дар шаҳри Турсузода бо як бор дига такрортон мекунам, нархиш 148 000 сомонӣ мега. беҳтарин нархай. ина номрои телефонаш занг бизанед. дӯстони азиз, эълона давом метем. бисёри бардуро пашко модаро ай ғарибиам тамошо мекунанд видеои моро, менависанд ки ай шаҳри Душанбе мода квартираи арзон бимонед. бардуро ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, як хонага дар 4 этаж қарор дорад 34 квадратни метр, райони Фирдавсида будай. дом бардуро навастройка, хонач хеле десен ремонт кардагиай. соҳиби хона мега ки квартира дар пеши автосентрай поёни таксиёи Кулобда, пушти Газпром ана Крупскида будай. канализатсия дора, роҳи калон наздикай 150 метр то сеюм дарвозаи бозори Корвона будай. маълумоти бештара тариқи телефон мегирен мега. нархи квартира бардро 145 000 сомонӣ мега. ина номрои телефонаш занг бизанед. дӯстони азиз, хаста набошен. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пештара Қурғонтеппа, як хонага дар 5 этаж қарор дорад 36 квадратни метр, райони Шабчароғда будай. дом бардроч хеле десен навастройка, хона без ремонт коробкаай. соҳиби квартира мега ки квартираи фурӯшии дорум қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пештара Қурғонтеппа, наздики мактаби 12 Шабчароғда мисол будай. дом 7 этажа шидагӣ тайёрай, лифт дора, кор мекуна, балкон дора, обу свет ҳастай, канализатсия ҳам дора, бардро ҳоҷатхона, ҳамом, хулоса ҳамаш тенҷ будай. нархша 150 000 сомонӣ мега. занг бизанед. дӯстони азизи ба навори хонаҳои фурӯшӣ имрӯза, касе ки то охири видеора қатима тамошо кард, дар комментария рақами 1 бинависед. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора қатима тамошо кардем. ва агар видеои имрӯза шумода маъқул шуда боша, ҳам як дона лайки бепла барои меҳнатҳои мо биҷиқен. дӯстони азиз, вафоратон ки видеои нави моро якмин шида тамошо кунед, ҳатман дар канали мо нами кнопкаи подписатсияра биҷиқен бардро. тамом, нем подписатсияра биҷиқен. вақти мо видеои нава дар канал мепартоем, шумо сразу бохабар мешен, медурен видеои нави моро тамошо мекунед. раҳмат барои дастгиритон бардро, раҳмат барои лайкотон. то видеои оянда худо нигаҳбонтон боша. хай, худона эҳтиёт кунед.